салом ва бозам салом мухлисони Барселона. Умедворам ҳама тансияту хотирҷамеду корҳоатон бобарор. Имрӯзам кӯшиш кардем ки чанд хабари тару тозаро оид ба Барселона манзуратон гардонем. Албатта на ҳама ин хабарҳо хабари хушанд. Ба гунаи мисол хабари дигар бора ҷарроҳӣ шудани Ансу Фати. Аммо ба назарам хабари розӣ нашудани Барселона барои фурӯхтани Араухо бароятон писанд хоҳад омад. Ҳамчунин дар бораи раванди омадани Мемфис Депай ва Серхио Агуэро ҳам хоҳем гуфт. Инчунин дар бораи Умтити ҳам инҷо арзи баён мекунем ва оё бе Месси мешавад? Не албатта. Ва дар ин нашр дар бораи як паёмаки навиштаи Месси ба собиқ президенти Барселона Бартомеу хоҳем гуфт. Агар омода бошед, пас ҳамагӣ чанд дақиқа вақти худро дареғ надоред то ин ҳамаро бишнавед. Агар ин видео 1500 лайк гирад, видеои навбатӣ дарров партофта мешавад. Шумо дирӯз тавонистед 1250 лайк ҷамъ кардан. 1500 лайк барои шумо мухлисони беҳамтон ҳеҷ чиз нест. Агар позаи юнбошро гирифта бошед, пас сар мекунем ба чою чай. Барселона метавонад мавқеи худро дар ҷадвали холҳо бозам хубтар кунад. Агар рӯзи 8 май Атлетикоро дар Камп Nou мағлуб созад. Ман ба ғолибияти дастаи дӯстдоштаи худ боварӣ дорам. Аз ҳамин сабаб дар якум тайм ба ғалабаи Барса бо коэффициенти 2,35 750 рубл яъне $10 ставка монам. Ин риски калон аст, аммо агар дар 1xbet шумо ба ин бозӣ то $10 ставка кунед, чекатон намесӯзад. Зеро дар ин рақобат аксияи ставка без риск амал мекунад ки дар ҳолати нагузаштани ставкаатон маблағ ба ҳисоbatон бармегардад. боварӣ ҳосил кунед ки дар лични кабинет ва участия ва аксиях бонус на спорт фаъол бошад, зеро ин ҳатмӣ аст. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ахиран Ансу Фати бори сеюм ҷарроҳӣ шуд. Ин маротиб Фатиро дар шаҳри Портуи Португалия ҷарроҳӣ намуданд. Гуфта мешавад ки ҷарроҳии бозингари 18-солаи Барса бо муваффақият пушти сар шуд ва ӯ айни замон таҳти назорати табиби худ Хосе Карлос Норни қарор дорад. чунончи гуфтем, Фати маротибаи сеюм аст ки аз зонуи худ ҷарроҳӣ мегирад ва ҳанӯз муҳлати барқароршавии ӯ маълум нест. баъди муолиҷаи ҷарроҳии дуюм як замон Фати ба тамринҳо баргашт, аммо дигар бора дар зонуи худ дардро эҳсос намуд ва табибони даста барои ташхиси дигарбора ӯро сафарбар намуданд. Ташхис нишон дод ки ҷарроҳии сеюм ногузир аст ва инак он баргузор шуд. Акнун бо эҳтимоли зиёд чемпионати Аврупо бидуни ширкати Фати хоҳад гузашт. сармураббии дастаи Барселона Роналд Куман ва роҳбарияти клуб бахусус Жоан Лапорта ҳеҷ не ки дар сиёсати трансферӣ ба мувофиқа бирасанд. Гап сари ин ки Куман бозингари Лион Мемфис Депайро дар ҳайати даста дида нест. Аммо Лапорта ба он назар аст ки Депай на он бозингарест ки ба Барселона кӯмак карда тавонад ҳатто агар ӯ ҳамчун агенти озод низ ба Барселона дастрас шавад. хотиррас мешавем ки шартномаи Депай бо Лион то бисони имсол ба анҷом мерасад. Лапорта бештар ба овардани Серхио Агуэро завқманд аст аз он ки Депай биёяд. гуфти Игнат Петрович, начинается утро в колхозе. Бо назардошти буҳрони молие ки дар Барса ҳукмфармост, Лапорта мехоҳад ба даста агентҳои озод биёянд ва Агуэро ҳамчунин агенти озод метавонад тобистони имсол ба Барса гузарад. гуфта мешавад ки аллакай намояндагони Барселона бо намояндагони бозингар вохӯрӣ анҷом дода бархе аз ҷузъиёти гузаришро ҳаллу фасл карданд. худи бозингари аргентинӣ ки дӯсти ҷонии Месси мебошад, сахт иштиёқманди бозӣ кардан бо Месси дар як даста мебошад. чун Месси ба Мансити нагузашт, Серхио маҷбур аст ки ба Барса гузарад. албатта маҷбур гуфтан маҷозӣ аст, зеро инҷо хоҳишу завқи сармураббии Барсаро низ ба инобат нагирифтан хуб нест, зеро баъду дар ҳаят будану набудани як бозингарро ҳал мекунад. хулас ана ҳамин хел нофаҳмӣ миёни Лапортау Куман дар овардани бозингарон. бо наздик шудани кушода гаштани равзанаи трансферӣ сару садоҳо оиди ба ин ё он даста рафтани бозингарони мухталифи дастаҳо зиёд мешавад. ба ҳамин тартиб Эвертони Англия хостори ба даст овардани Роналд Араухо мебошад. қабл аз ҳама Карло Анчелоти сармураббии Эвертон ин бозингари ҷавони Барселонаро дар даста дидан мехоҳад, аммо Барселона ҳанӯз омодаи фурӯши Араухо нест. ҳарчанд Араухо хело ҷавон аст, аммо ӯ дар ин мавсим ба бозингари ҳайати асосӣ табдил ёфтааст. агар бо омори ин мавсими ӯ назар кунем, пас ӯ ин мавсим 29 бозӣ кардааст. бо назардошти мушкилоти хати дифои Барселона дар гумон аст ки роҳбарият ба фурӯхтани Араухо розӣ шавад, зеро ӯ ҳанӯз ҷавон аст ва дар оянда метавонад ба яке аз бозингарони калидии хати муҳофизати Барса табдил ёбад. Куман ҳам мунтазам ҳамноми худро ба майдон бароварда ба ӯ бовар мекунад. бобои ғулом мегуфт ки ҳамнома шафоат мекунад. ки медонад, шояд Куман ҳамин чизро медонад. ба ҳар ҳол ҳамон чизе дар ин кор рӯшан набуда, ин ҳама дар пояи як хабаранд.
агенти Самуэл Умтити бозингарро ба Ливерпул пешниҳод кардааст. Медонед бо чанд сум? Не аниқтараш чанд фунт стерлинг? бовар намекунед, ҳамагӣ 6 миллион ки қариби 7 миллион евроро ташкил мекунад. албатта дар ҳоле ки барои Холланду, Гризман, Мбаппеу, Дибала ва ҳатто Миранчук 10 миллион евро пардохт мешавад, Умтити худро таҳқиршуда намеҳисобида бошад. 6 миллион фунта як шайхи араб дар 5 рӯз гарду бод мекунад. аммо ин мавзӯи дигар аст. гуфти Руссо имеем то что имеем. дар навбати худ Ливерпул комилан завқманди харидории Умтити нест, ҳатто бо 234 сомонӣ ҳам. гап сари ин ки Ливерпул пулҳои худро дар овардани бозингари Лейпциг Ибрагим Конате сарф карда нест. аммо бар тибқи бархи хабарҳои расида роҳбарияти Ливерпулро пеш аз ҳама ҷароҳатҳои доимии Умтити метарсонанд. чунончи маълум бо иллати доштани ҷароҳат Самуэл ин мавсим бештари вақт дар лазарет ва ҳайати эҳтиётӣ нишаст. умуман бо омадани Куман ба Барселона мавқеи ӯ дар хатти дифоъ танг шуд ва акнун ӯ ба бозингари эҳтиётии Барселона табдил ёфтааст. гуфта мешавад Ливерпул ягона дастае нест ки Умтитиро пешниҳод карданд. агенти Самуэл ӯро ҳамчунин ба Манчестер Юнайтед, Манчестер Сити, Ювентус, Лилу Лион ҳам пешниҳод кардааст. фақат ҳамин мондааст ки ӯро ба ҳулбуки восе пешниҳод кунанд. дӯстон, ширкати Азия Маркет барои моҳи шарифи Рамазон дар дороҳои худ то 20% таҳфиф карданд ва акнун шумо имконият доред ки ҳамаи дороҳои даркории худро бо скидкаҳои беҳтарин дастрас кунед. дороҳо барои дарди мушакҳо, барои дарди меъдаву гурда, барои доғи сафед ва пӯсти бадан, барои хароб ва фарбешавӣ ва барои риши мӯи сарбарориро метавонед аз ширкати Азия Маркет дастрас кунед ва аз ҳама муҳим ин аст ки бо скидкаҳои калон. дороҳои Азия Маркет танҳо дороҳои оригинал ва гиёҳианд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада харидорӣ кунед ва агар ба саҳифаи Азия Маркет даромада дар вақти харидорӣ кардани дороҳо промокоди Гаюровро истифода баред, пас шуморо 20% скидка интизор аст. ссилкаи саҳифаи Азия Маркет дар описанияи ин видео. ҳо як гап аст ку ҳеҷ чиз ҳеҷ вақт пинҳон намемонад. инак як сирри нуҳуфти миёни Месси ва собиқ президенти Барселона Бартомеу фош шуд. баъди бохти Барселона аз Ливерпул дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо, Бартомеу ва Месси дар манзили Лео вохӯрда масъалаи ояндаи клубро мавриди баррасӣ қарор доданд. дар раванди суҳбат Хосе Бартомеу аз Месси нисбати сармураббии онвақтаи Барселона Эрнесто Валверде пурсонӣ кардааст ки бозингари аргентинӣ дар ҷавоб гуфтааст ки мушкилӣ дар мураббӣ нест, балки дар ҷои дигар аст. ҳамчунин дар ин суҳбат Месси аз Бартомеу нисбати трансфери Гризман ки он замон дар Атлетико бозӣ мекард пурсонӣ кардааст, зеро овардани Гризман ба омадани Неймар халал ворид мекард. дар ҷавоб Бартомеу гуфтааст ки бо Гризман ҳанӯз шартнома баста нашудааст. аммо баъди ҳамагӣ чанд рӯз аз гузаштани Гризман ба Барселона расман эълон шуд ва албатта баъди ин боварии Месси ба Бартомеу сахт коид. тоҷикон мегӯянд дил ки ранҷ аз касе хурсанд кардан мушкил аст. Месси дигар ба ӯ бовар надошт ва дар яке аз тамринҳо ки Бартомеу барои гуфтугӯи ҷиҳати паст кардани маоши бозингарон дар давраи пандемия ба Камнов омада буд, Месси кушоду рӯшан гуфт ки ба ту бовар кардан нашояд. аммо инам охири кор нест. гуфта мешавад ки дар паёмаки охироне ки Месси ба Бартомеу фиристодааст омадааст ки ҷин занад туро, ту аллакай хабарҳои мансуб ба манро расонаӣ мекунӣ. ин паёмакро Месси ҳангоми ба ӯ фиристод ки аллакай бо сармураббии нави даста Роналд Куман вохӯрда арз дошта буд ки дар даста намемонад. ин хабар низ расонаӣ шуд ва Месси дар ин кор низ Бартомеуро гунаҳкор медонад. аммо бо гузашти вақт Бартомеу аз Барса рафт ва Жоан Лапорта бошад Леоро ором карду ба бастани шартномаи нав моил. хуб, ана ҳамин хел як қисса ки мо аз он огаҳ набудем. ҳарчанд аз ваҷоҳати Месси пай бурдан мушкил набуд ки ӯ аз кори роҳбарияти онвақтаи Барселона сахт норозӣ аст. мушкилоти дошта бо Гризман ҳам аз ҳамин ҳисоб буд, зеро Лео ӯро то чанд муддат ҳеҷ қабул надошт ки надошт. зеро чунончи гуфтем гузаштани ӯ гузариши Неймаро ки сахт Месси хоҳон буд ба таърих гузошт. акнун инҳо ҳама моли таъриханд ки имрӯз мо саҳифагардонашон кардем. агар ин ҳама барои шумо писанд буд, пас ҳатман дар ин бора нависед. медонам ки охири Рамазон асту андаке монда шудед, аммо ҳеҷ мушкил нест. поёни ин видео агар як лайк монда дили як бандаи муъминро дар ҳамин моҳи шариф хурсанд кунед, хуб мешуд. охир як гап аст ку Каъба чӣ равӣ биро дилеро дарёб. барои имрӯз тамом. бо шумо буд Муҳаммад Гаюров. хай дар паноҳи Аллоҳ.